Салом, ман Исматулло ва имрӯз боз як видеодарс, яъне ки як тарзи тайёр кардани эффекти дигарро ба шумо нишон медиҳам. Ҳозир мебинед. Ё ин тарши? акнун сар мекунем тайёркуниро. Видеоро гирифта дар After Effects мепартоем. баъд гирифта видеоро як композитсияи нав месозем. баъд ҳамон ҷое ки мо как будто дастмон ток пайдо шудагай, ҳамон кадра бояд биёем, яъне ки ҳамон кадре ки мо реаксия кардагем камтар. шухе ки ҳамонҷоро мебинед ва уҷа ҳамон кнопка кадр ба кадр мегузарона видеоро. ба ёфтан осон мешавад ба он. вақте ки ёфтем ба поёни видеода кнопкаи рости мишкаро меҷихем, нюда мерем, солид якта солид месозем ва иҷа настройкаша make comp size мекунем, яъне ки размери ҳамон композитсия бояд бошад. баъд ҳамон сирхе ки яъне ки ҳамон солида то ҳамон росте ки кадри ҳамон ток пайдо шудани дастай то ҳамонҷоро меорем. баъд дар болои ҳамон сохтагии солидмон медроему blending mode add да меравем, то ин ки беғарзи ҳамон ток дигар ҷои сиёҳа нишон надиҳад. баъд мерем ай effect, болода ҳаста effect, ма иҷа гирифтагӣ меҷадам поиск карда метавонед. effect да мерен, уҷада absolute ҳаст, ба absolute lightning ҳаст, ё ками lightning ҳам метавонед дар поиск бизанед ва бурояо бигиред. вақти lightning анам хелай. ва як чиз дига ёдтон набурояд ки ҳатман дар настройкаҳои ҳамон effect start point ва end point да болои ҳамон ранги соатча болена болои ҳамода биҷиқед, чунки ҳамон ҷоалишавии ҳамон effect дар ҳар як кадр биёяда. агар вақте ки вая наҷиқиден вапшет ҳамон як ҷое ки шумо вибр мекунед то қадда ҳамонҷо ҳамон effect нишон метиҳад тамом. баъд ҳар як кадра ҳамон кнопка кати кадр гузаронда ҳамон и тарафи эффекта и тарафи тока дар и даст, и тарафи тока дар и даст баробар мекунем. ҳар як кадрда як кадр мегузаронем, хай мебинем соз боша, бо як кадри дига мегузаронем. ҳамон ҷое ки ток ай даст як тараф мешавад, мегрезаиш ба иш туғри намеяд, ҳамонҷора туғри мекунем. кадр ба кадр ҳама ҳаморо тамом мекунем. ман хубтараш истини видеоро камтар скорсшо тезтар кунам, то ин ки ҳамаш ҳамон кадр ба кадр туғри кардани ҳамоае.
видео дароз ҳам бошад, на ки то охириша тамошо кунед, чунки дар охириш бо чиzoyi муҳимтар ҳастай. акнун меоем охири видео, дар он ҷое ки даст маҳкам мешавад то гум мешавад. ҳамон ҳар як кадре ки даст оста оста ту ҷан мегирад, ҳамон эффектам, ҳамон токам наздик овардан мегирад, яъне майда кардан мегиред. ва ҳамон ҷое ки бояд то гум шавад, яъне ки дастоиш даиш часпидагиай, ҳамон болангии black solid ки ҳамон тайёр кардагиам, ҳамонра то чира меорем, то рости ҳамон даст иш даиш расидаги кадра меорему тамом. бо даи пара дора и эффект бисёр функсия. So segment дорад, бо амплитуда дора, нахи калон мекунашад, яъне ки хеле боҷа бренч дора шоха, яъне ки ая хеле чанд шоха меброра, бо детайл левел дора, яъне ки ҳар якша шумо як бор алиш карда бинед ки ҳамо чӣ кор мекунанд, шумо дар куҷо истифода бурда метавонед. ва фикр ман детайл левелаш сафеди ҳамо тока бисёртар мекунад. бо ин поёнда ҳастай ранги кабути сафед. агар ҳамон кабути ҳамонро алиш кунед, ба фикри ман ранги токам алиш мешавад. подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед, то аз дигар видеоҳои мо бехабар намонед. насиб боз дигар видеоҳоро интизор шавед, видеоҳо боз ҳам ҷолибтару ҷолибтар мегардад. ва боз як чиз дига аз видеоблогерое ки машҳуранд, яъне ки бисёртар подписчику просмотр доранд, хоҳиш мекунем ки канали моро дастгирӣ кунанд, чунки канали мо навтасис аст. бисёри одамон намедонанд вуҷуд доштани канала, ҳадди ақал як борам дар каналашон реклама мекарданд, ё ин ки ба ягон кас нишон медоданд ҳамин канали моро. як бор дигар раҳмат барои одамое ки моро дастгирӣ мекунанд.